бозии тақдирсоз миёни ду дастаи иштирокии ҷоми ҷаҳон 2018 Бразилия ва Сербия бо пирӯзии қаҳрамони панҷкаратаи ҷаҳон поён ёфт. ҳарчанд бразилиҳо дар ду бозии қаблӣ мухлисони хешро хушҳол накарданд, аммо ин дафъа муқобили Сербия бечуну чаро дастболо шуданд. мухлисон бештар ба пирӯзии дастаи худ бовар доштанд. ман фикр мекунам ки мунтахаби мо ҳоло як марҳилаи мушкилро сипарӣ карда истодааст ва умед дорам дар бозии имрӯза муваффақ мешавад. фикр мекунам ин ҳолатҳое ки ҳоло ба Бразилия рӯбарӯ аст бисёр вақт ба назар мерасад. шояд имрӯз онҳо пирӯз шаванд, зеро ман ба ин боварии бештар дорам. он мушкилиҳое ки ҳоло шумо мегӯед дар ҳақиқатан ҳам дидан мумкин аст, аммо чӣ тавре ки бозии Олмону Корея нишон дод, дар футбол ҳар чӣ шуданаш мумкин. ниҳоят дар бозии муҳим мо дастболо шудем. рақобат бо дастаи мунтахаби Сербия бениҳоят мушкил буд. партофти хуби Каутиньоро ман ҳамон лаҳза дарк кардам ки дар ҳолати озод қарор доштам. аз натиҷаи ин бозӣ бениҳоят нигаронем, мегӯяд Немания Матич, муҳофизатгари дастаи мунтахаби Сербия. кӯшишҳои мо тамоми 90 дақиқаи бозӣ барбод рафт. акнун мо ба хонаҳои худ бармегардем. футболбози дастаи Фулхем ва тими мунтахаби Сербия Александр Митрович бароназар аст ки дар нимаи дуюми рақобат то голи дуюми бразилиҳо имкони хуби баровар кардани ин рақобатро доштанд, аммо баъд аз оне ки натиҷаи вохӯрӣ афзун шуд, онҳо каме имкониятро аз даст доданд. аммо пас аз анҷоми бозӣ баъд аз рафтани футболбозони Сербия дарҳол бояд бозигарони Бразилия майдонро тарк мекарданд, аммо мо давоми беш аз 3 соат мунтазири онҳо будем. ин барои баъзе хабарнигорон мавзӯи алоҳида буд ки мустақиман ба шабакаҳои телевизионии худ ин ҳолатро ба бинанда мерасониданд. бори аввал нест ки бозигарони дастаи мунтахаби Бразилия баъди анҷоми бозӣ қариб баъди ҳама ҳатто кормандони варзишгоҳ майдонро тарк мекунанд. чун намешавад ки бозигарони пештози мунтахаби Бразилия аз қабили Каземиро, Неймар, Марсело ва чанди дигар аз суҳбат бо хабарнигорон худдорӣ карданд. аввалин шуда Ренато Агусто муҳофизатгар ба суоли он ки вазъи Марсело чӣ гуна аст, ӯ гуфт: ин бозигар ҳоло дар ҳолати хуб қарор дорад, вале дар дастаи мо бозигарони дигар ҳастанд ки Марселоро иваз мекунанд. яке аз онҳо ин Филиппе Луис ба ҳисоб меравад. ҳоло дар ҳайати дастаи мунтахаби Бразилия бозигари 29-солаи тими Коринтианс Фагнер нақши муҳим дорад. Фагнер ба суоли он бо Мексикаи пурқувват рақобат кунад, мафсуф иброз намуд ки баъди ин бозӣ мо ҳатман нақшаи бозии ояндаро дида, сармураббӣ дар тамринҳо ҷузъиётҳои асосиро роҷеъ ба ин вохӯрӣ ба мо хоҳад гуфт. ба Дуглас Коста чӣ шуд ва чаро мунтахабро тарк кард? фикр мекунам осеб ба ӯ нагузошт ки то анҷом бо мо дар дастаи миллӣ бошад, вале фикр мекунам ки ӯ зуд сеҳат меёбад ва боз дар дигар мусобиқаҳо ба ҳайати тим ҳамроҳ мешавад. мо пурра бартариро дар ин рақобат дар даст доштем, мегӯяд Виллиан. нисбат ба ҳариф мо бештар бо ту бозӣ карда ҳолатҳои хуби голзанӣ фароҳам меовардем. Сербия дастаи хеле қавӣ буда ба мо мушкилӣ эҷод сохт, вале мо аз таҷрибаи баланди худ бовар доштем. Миранда мегӯяд акнун бояд ҳама фикрҳои хешро ба бозӣ бо Мексика намоем. ин дастае аст ки аз аксулҳуҷум кор мегирад ва метавонад ба мо мушкилӣ эҷод созад. One question.